ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ваз 2105 ҳастае ки соли бароишаш 2008 солае ки бензини холияй. объем мотораш 1.5 литр экономни прасой, коробкаш механикай, саистани мошин мегад беҳтарин саистани. 4 балон мегад, пачка зимния мегад, салон тоза, магнитофон, задаги пуштаги умуман надорад. мошин мегад як дасткаштаги хеле ки дасти як одамда мошин, яъне ки без конечни документ дорад. ин мошин баъд дар Москва дар Русия қарор дорад. нархи мошин 125 000 рубл ки бо арзонтар муомилаи хубам мешавад. мошин мегад бе расход, ҳама чиз кор мекунад, мега ягон сарапина, ягон меличовка кор надорад. мошин то 2008 сол ваз 2105 дар Москва қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст, ина номерои расияшон кор мекунад, метавонед ки пурра маълумот аз як бародари тоҷики худ монад. хоб дигар маълумоташа занг зада гирем, баъд номерошон кор мекунад. агар шумо дар охали мошинои фурӯшии хона, замин бошад, ин ҳам хеле сурат маълумотша рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Daewoo Nexia ҳастае ки соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикай, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яъне ки хай кам-кам меличовка кор дора, мега соҳибшон. хоб моторош мега кам-кам дуд мекунад, мега дига ҳама ҷош 100% ҳуҷҷаташ бучидаги сиденёш ва тормозош мегад ҳамаш мега ай Opel задаги аст, мега бисёр чизош ай Opel ай. 4 диска, 4 балони 60%, скаменко ва тормозо ҳамаш мега ай Opel ай баъдрон. фақат мотор кам-кам дуд мекунад, ҳамеша намедонам ягон тачид мекунад, чӣ кор мекунад, ҳамеша опшин. ҳамин хел проблема дорад. дига ҳама ҷош 100%. нархи мошина 11 000 сомонӣ гуфтиям дӯстони азиз, бо арзон ам мешавад. омада аз пеш бинем, мега бо муомила мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе, номерошон дар поинти сел. ба кадомитон маъқулай, тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка объемни соли бароишаш 1999 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механикай, саистани мошин мегад беҳтарин саистани. 99 солае ки 1.8 литр, коробка механика, 4 диска, 4 балонои пачка, салон тоза, электропакет, ҳамаш 100%. мошин опшн мега бе расход, бе камбуди, серебристи свет. сирош мефурӯша мега бо нархи 59500 сомонӣ баъдрон бо муомила мекунад, яъне ки омада аз пеш бинем. мошинча мега чотка маъқултон мешавад, арзон мекунем. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошон тисела кор мекунад, метавонед ки тамос гирен. хоб дӯстон, агар ман будам хали шумо дар хали мошини фурӯшӣ, мошини боркаш, ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан надошта бошед, ин ҳам хел ранги ҳамин акос сурат маълумотша рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯш реклама додем. лайкотона гузоред, навора подлиза кунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон бо тайга ҳастаи Daewoo Nexia ҳастае ки свети сафед, соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш простой 1.6 литр, коробка механикай, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин ам хеле саистаина, ин ам хеле чӣ хеле дар сурат мебинед. 4 калпак, 4 балонои 60%, электропакет, магнитофонамаш 100%. мошин ам хеле ҳолата мега хай камбудиша нагуфтан, барои ҳамин пурра маълумотша бо як бор дига мегирен. нархи мошин баъдон азиз 10 000 сомонӣ ҳастае ки бо ягон сум арзон мекунад, қарор дорад дар шаҳри Қурғонутепа, яъне ки шаҳри Бухтар. 10 000 сомонӣ 95 сол ҳастае. кадомитон агар ам хали Daewoo Nexia хариданӣ бошед, нархамошро ба видео навистага ҳастае, метавонем пурра маълумотша гирен. агар шумо мошин хар бошед, дар комментари нависед кадом марка ба шумо дар кора, мо мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем.
мошини фурӯшии навбатӣ аз баҳадрон ваз 21099 ҳастае ки соли барои 1990 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абия мотори 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. камбудиш ҳамин ки фақат як скорости дуюмаш мега ҳамаи партоя дига ҳамаҷош 100% ҳамин меличовка кор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи октябри 2022 мега яъне ки қариб 8 моҳи дига ҳуҷҷат мерад 4 диска 4 балонаи 80% магнитофон родной краска сиёҳ мошин мега фақат нахотам як скорости дуюм мега задни як ҷои дуюм скорос мега ҳамаи партоя мега бадро ҳамин камбудиша гуфтиян. нархи мошин 7000 сомония бо арзон мешад. Инам хеле састаи, инам хеле сиёҳ тоқа вариантои сум қарор дорад дар шаҳри ваҳдат 7000 сомонӣ бо арзонтар мешавад, яъне ки расхӯча бо ягон сум минус мекунанд. антифризаш нав алиш кардагай марват хан кардан номи харидор занг занед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз баҳадрон ваз 2106 молодёжи ҳастае ки соли барои 2000 солае ки бензини холияи сӯзиш фурӯш. авбиё мотораш простой 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 диска дорад 4 балонаи нав родной краска инам хеле шоколадния инам хеле света бадуни азиз хоб дискаҳои фасон ва салоншам тоза магнитофон мошин хадавои кадаги инам хел нахаду тозаакай нашудадаги пӯсидаги ҳуҷҷат чизо маълумото неста барои ҳамин пурра карда худатон мегирем. мошинам хеле сасен хеле ки дар сурат мебинен. хобсирош намегад мефурӯшем бо нархи 13000 сомонӣ баратони азиз бо ягон сум муомила мешавад. мошин дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад ва кадоми шумо ки маъқул аст ин рақамошон дар поини видео навистагӣ аст метавонед ки пурра маълумотша гиред, не ки фақат одамони харидор мега занг занад одаме ки намехарад радди интерес мега нороҳат накунад марҳамат барои одамони харидор. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз баҳадрон Opel Astra F ки дар кузофи хечбек инам хеле светои металлик соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбиё мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 диска 4 балонаи 80% салон тоза родной краска серебристи мошин мега нахаду. нархи мошина мега 21300 сомонӣ гуфтесиянд бо арзон мешавад вариантои алиши ба ягон Opel дути. нархи мошин баъдро 21300 сомонӣ ин нарха соҳибшон худшон монд, яъне ки аҷоиб нарха ки 21300 сомонӣ. вариантои алиши ба ягон Opel дути кати тамом дигаш кати касе мехара мега сумкати алиш фақат ба Opel дути. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. ба кадоми шумо ки ягон мошин хар бошинам хеле хечбек ин рақамошо навистага аст мегафон метавонем пурра маълумотша гирем. аз шумо тамошобинони рахш таҷа хоҳиш мекунем ки лайкото нагузорем ва навора дар васаи мо подписа кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз баҳадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбиё мотораш 1.8 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад беҳтарин, яъне ки соҳибшон ҳамин хел гуфтааст. 4 балон 80%, 4 диска, 2 пеш электропакет, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад, родной краска ҳам хел серебристи. мошин мега нахаду аст омада аз пеш бинед кадоме ки харидори конкретна бошад. мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри панҷаке мешавад. дӯстони азиз нархи мошин 45000 сомония ки бо муомила ва арзонам карда мешавад. мошин 4 солае ки дасти як одам нагаштаги аст бардорон номершон тисела. агар шумо харидор бошед марҳамат тамос гиред. агар ки ягон мошин хари дигар бошед бардор дар комментар нависед кадом марка мошини гуфтагишона ҷудо карда мемонем. фақат сабр кунед ва лайкотона полни худ монед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон ки Toyota Corolla аст ки светои сафед соли барои 2001 солае ки 34 бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбиё мотораш 1.5 литри простой экономни коробкаш автоматаи сайстани мошин мегад беҳтарин сайстани. танировка мега 10 моҳи дига дорад. аккумулятори пачка ҳамин номерое ки дар танаш аст ин номероша мега қатиш метием мегад, яъне ки номерош 0606 ишам қатиш мега метием. 4 диска 4 балонаи нав кондитсионер ҳамаш кор мекунад. электропакет кожини салон родной краска сафед. хоб баъдро чӣ маълумоти агар ки ба шумо нафаҳмон набошад агар камбудӣ бошад барои ҳамин як бори дига аз соҳибашон мегиред. не ки соли мошин 2001 солае бардор Toyota Corolla сафед.
нархи мошина мега 56 та гуфтесем бо ягон сум арзон мешавад. қатъи номерҳои дар танаш будаш ҳамин хел метиҳанд. акмат тонировка ҳамаш сирок дорад. мошин бошад дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. ба кадоми шумо маъқул агар харидори конкрет набошед ина мошина рафта аз пешбинед ва савдо кунед. номерошон мегафон аста кор мекунад. бозам агар такрор шавад узри зиёд лайкотон нагузоред ва навора подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Toyota Camry аст ки Дубайка эска кадагия мегӯяд. соли барои 6 2008 солае ки бензини холия суди шӯриш. хоб объем мотораш 2.4 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мегӯяд. беҳтарин мошин мегӯяд, умуман газа даги нестае. хоб ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи январи, яъне ки январа мегӯяд, яъне хеле дига, январи дига 4 та балонаи пачка мегӯяд, 4 диска, электропакет, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. мошин Дубай мегӯяд, эска кадагия мегӯяд. чихел ҳамихел маълумот навистиянд. мошин мегӯяд бениҳоят тоза аст, ягон расход надорад. мошин хеле ки дасти як одам нагаштае. кадоми мегӯяд конкретна харидор мегӯяд омада аз пеш мегӯяд савдош дар назди капот. ба телефон савдо намешавад бадони азиз, тоқа дар назди капот. ҳама ҷош навай, ҳама ҷош кор мекунад. нархи мошина 87 та гуфташанд бо муомила мешавад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. марамад дигар маълумотро аз рақамошон гиред. агар шумо тамохали мошини фурӯшии хона, замин, квартира бошад, роикна рекламаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон бояд тага сад Daewoo Nexi аст ки Nexi узбекия ки соли барои 6 2002 солае ки бензин аст, ҳардиш кор мекунад. хоб объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд 4 та электропакеташ мегӯяд кор мекунад. 2002 тоза мегӯяд, соли 1 сола ҳуҷҷат кадаги аст. аккумулятори пачка мегӯяд, балон нав, диска ҳамаш 100% рад мекунад. мошин мегӯяд бениҳоят тоза мегӯяд, ҳамаш кор мекунад. яъне ки балон ҳамаш нав, электропакет 1 сола ҳуҷҷат, аккумулятори пачка. срочно мегӯяд сум дар кори мошина арзон када фурӯхта. нархи мошин 13 000 сомон Небардорон бо ҳамира мегӯяд арзонтар када метиҳем. яъне ки Nexi узбекия, яъне ки бе расхода мегӯяд соҳибшон. қарор дорад дар шаҳри Истаравшани шаҳри Уротепа мешавад. дӯстони назид намҷада қарор дорад. ба кадоми шумо агар маъқул бошад номери вавилоншон навистага аст, метавонед занг зада пурра маълумотро аз рақамошон гиред. марамад. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-класс тага ки бардро светои серебристи. хоб соли барои 6 1994 солае ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литра ки элеганси тоза мегӯяд соҳибшон. объем мотораш 1.8 литр, коробка механика, сайстани мошин беҳтарин сайстани. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат кадаги, аккумулятори пачка мегӯяд, гази евро 4 дорад. мошин мегӯяд электропакета элеганса мегӯяд, 4 та электропакета ҳам дорад, 4 та дискаҳои рамашка, балонош навай мегӯяд соҳибшон. яъне ки мошин мегӯяд ягон расход, ҳамаи расходош кадагия. 1 сола ҳуҷҷат, аккумулятори пачка, элеганс, яъне ки электропакет ҳамаш кор мекунад. омада аз пеш бинед мегӯяд маъқултон мешавад. нархи мошина мегӯяд 42 000 сомонӣ гуфтесем, бо ягон сум мегӯяд арзон мекунем. мегӯяд омада аз пеш бинед мегӯяд савдо мекунем. ака бисёри бад не камтаро мегӯяд муомилаи хуб мекунем, одамони конкретна харидор бошад. хоб номерошон мегафона дар поини видео навистага аст. кадомтон агар харидори конкретна бошед, ина маълумотро агар мошин бошад дар ноҳияи ҳамадонӣ, марамад занг занед, дигар маълумотро гиред. агар мабодо шумо дамохали мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки набошад барои фурӯхтан, марамад сурат маълумотро доред ки мо инам хел фурӯшта мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.